салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Де Йонг муқобили ПСЖ ба майдон бармегардад. дар барса кризис аст, вале умед ба хариди Холланд зиёд мешавад. каталониҳо бовар доранд ки хави дар даста боқӣ мемонад. ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард, аммо пеш аз ҳама обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. наворро бо хабари хубе шурӯъ мекунем. дирӯз Френки де Йонг қисме аз тамринҳоро ҳамроҳи даста гузаронид. бошгоҳи Барселона дар навбати худ аз эълони омода будани Френки худдорӣ мекунад. ҳарчанд ин нимҳимоятгар 99% омодаи бозӣ кардан мебошад. пас аз тамрини дирӯза маълум шуд ки агар дар омодагиҳо ягон мушкилие сар назанад, Френки муқобили ПСЖ дар сафар бозӣ хоҳад кард. тамрини охирини пеш аз бозӣ барои интихоби бозингарон рӯзи шанбе таъин шудааст ва мебинем ки киҳо аз он мегузаранд. Ханс Дитер Фликт эҳтимолан аз изҳороти охири Лапорта чандон хушҳол нашуд, ки он ҷо аз кӯшиши нигоҳ доштани Хави сухан карда буд. бо Хави ё бе ӯ. тибқи иттилои Диарио Спорт, Фликт аз ҳад зиёд хоҳиши кор бо каталониҳоро дорад. ӯ аллакай ба бозиҳои даста диққат дода дар фикри тағйиротҳои тактикии даста шудааст. лутфан ба Ханси расонед ки пеш аз пода чанг наандозад. ӯ набояд қадру қимати худро ин қадар паст кунад ки ташнаи кор дар Барса аст, чун нафари рӯбарӯ будааш Лапорта аст ва ӯ ҳам метавонад шубҳа пайдо карда аз гуфтушунӣ даст кашад ва ҳам метавонад ки аз фурсат истифода бурда шароити чандон хубе пешниҳод накунад. манбаъҳо ишора мекунанд ки рӯбарияти даста ба Ханси шубҳа доранд ва барои ҳамин кандидатураи сармураббии Бормут Андони Ираоларо дида истодаанд. ӯ тавонист дастаашро тавре бароҳ монад ки муқобили Сити Гвардиола идораи топ кунанд. варианти асосии Барса чун ҳар вақта Хави боқӣ мемонад. чӣ хеле ки Жерар Ромеро менависад, рӯз то рӯз дар даста боварӣ ба боқӣ мондани Хави бештар мешаванд ва сабаб бошад натиҷаҳои охири Барселона ва сабукӣ гирифтан аз дасти сомонаву рӯзноманигорон мебошад. маҳз ҳамин чиз ба сармураббӣ фишор медод ва ӯ борҳо шикоят низ мекард. акнун бояд бо оромӣ қарор барорад, то ба зарари касе нашавад. агар ӯ боқӣ монад, пас бояд худро омодаи саволҳои беҷои рӯзноманигорон кунад, чун ваъдаи аз даста рафтан дигар кӯмакаш намекунад. дар Барселона буҳрон аст, вале даста аз фикри Холланд даст кашиданӣ нест. Лапорта боварӣ дорад ки ҷалби ҳамлагари норвегии соли 2025 як мавсими дигари президентиро барояш фароҳам месозад. барои ҳамин ӯ ҳама корро барои харидани Холланд хоҳад кард. аллакай чеҳраҳои расмии даста дар ин бора суҳбат карда истодаанд. координатори варзишии Барса Боян Кркич қайд намудааст ки ман бо боварӣ гуфта метавонам ки мавсими 2025-2026 шонси ба Барса омадани Холланд зиёд мешавад. агенти ӯ чанде пеш ба Камп Nou ташриф оварда буд. падараш бошад дар Барселона ҳафтаи гузашта хӯроки шом хӯрд. ӯ нуқтае дар шартнома дорад ки касе аз он огаҳ нест. ба назар агар Холланд ба дастаи берун аз Англия гузарад, нархаш поинтар мешудааст. собиқ бозингари Барселона аз қомат рост кардани даста низ ишора намуд. баъди ба Камп Nou баргаштани даста аз нигоҳи маркетингӣ ва мерчендайзерии беҳбудиҳо мешаванд. маҳз ҳамин чиз сармоягузоронро меораду трансферҳои бузург низ амалӣ мешаванд. Лапорта бо агенти Холланд Рафаэл Пименте муносибати хело наздик дорад, аммо ба каталониҳо Бавария метавонад садди роҳ шавад. тибқи иттилои Жерар Ромеро ба Холланд гузариш ба яке аз ин чор дастаҳо писанд аст: Барселона, Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед ва Бавария. бале ҳайрон нашавед ки Юнайтед ҳам дар ин ҷо ҷой дорад, чун падари Холланд алоқае бо ин даста низ дорост. Реал Мбапперо мегирад. эми ҳоло дар пои рост истода наметавонад. Барселона бошад, ҳоло омодаи ин трансфер нест ва худо медонад ки кай ҳолати иқтисодӣ хуб мешавад. Бавария боқӣ мемонад. шартномаи Холланд бо Сити соли 2027 ба охир мерасад. монанди шартномаи Кейн бо Бавария. мюнхениҳо Эрлингро насли нави хати ҳамлаи худ медонанд ва шояд барои ҷалбаш Кейнро ба доду гирифт ҳамроҳ созанд. агар Холланд дар охир Барселонаро интихоб кунад, ҳолат то куҷо беҳтар мешуда бошад? фикри худро дар ин бобат дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.